ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Бо тамошои барномаи милитсия хабар медиҳад шумо имкон доред аз фаъолияти милитсияи суғд давоми 2 ҳафтаи охир маълумот гиред. боз нобакорӣ ва ҳаракатҳои ба ҷомеа хавфнок ошкор ва дурбини барномаи милитсия хабар медиҳад онҳоро пайгирию инкос хоҳад кард. имрӯз дар барнома тамошо кунед. оилаи ҷавон фарзанди хурдсолро фурӯхтанӣ шуда ба даст афтоданд. агар одами нағз бошад, шароиташ нағз бошад, метиҳам пуртӣ будам. шикасти нақшаи ҷиноятӣ ва мусодираи зиёда аз 4 кило ҳашиш. кор ба ҳамин воситаҳои нашадор задам. хай ин фоида надорад, ин ҳамаш оқибаташ ин. одамкушӣ бераҳмона дар Панҷакент. хоҳарони рӯзгордида сари бародари худро аз тан ҷудо карданд. мусодираи автомати Калашников аз сокини ҷамоати деҳоти Обурдони ноҳияи Мастчо. ҳамин роқи гирифтагии худамро ба ҳамин ҳизби муқомотои давлатӣ месупоридам, ба ин рӯз гирифтор намешудам. ман дар гуноҳи кардагии худам пушаймонам. пушаймонӣ аз кирдоре ки ҷиноят аз сокини ноҳияи Аштро аз ҷавобгарӣ озод намуд.